дар даври навбатии чемпионати тоҷикистон дастаи хуҷанди хуҷанд дар майдони худ дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти тоҷикистон тими футболи Истаравшани Истаравшанро қабул намуд. дастаи хуҷанд ки садри ҷадвали умумии чемпионатро ишғол мекунад бо ташаббуси зарбаи 11 метра ғалабаро ба даст овард. дар дақиқаи 66-уми рақобат довари марказ Насрулло Кабиров ҷониби дарвозаи Истаравшан пеналти таъин намуд ки футболбози дастаи хуҷанд Абдулмумин Забиров зарбаи 11 метраро ба гол табдил доду ҳамин тавр хуҷанд бо як голи беҷавоб Истаравшанро дар даври 13-уми чемпионати тоҷикистон шикаст дод. дар бозии дигари ҳамин давр дастаи Хатлон дар майдони худ Равшанро истиқбол гирифт. вохӯрии дастаҳои Хатлон ва Равшан дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бухтар баргузор гардид. Равшан низ бо як голи беҷавоб бар соҳибони майдон пирӯз шуд. футболбозони дастаи Равшан дар дақиқаҳои аввали вохӯрӣ ба задани гол мушарраф шуданд. муаллифи зарбаи нишонрас ҷониби дарвозаи Хатлон легионери ӯзбекистонии даста Анвар Муродов гардид ки бо ташаббуси голи задаи Анвар Равшан ки дар се бозии охири чемпионат ғалаба карда наметавонист ҳамакнун ба пирӯзии навбатиаш даст ёфт. дар бозии дигари даври 13-уми чемпионати тоҷикистон дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд тими футболи Эсхата бо дастаи Файзкани ноҳияи Восе майдондорӣ кард. дастаи Эсхата бо як голи беҷавоб ғалаба ба даст овард. муаллифи зарбаи нишонрас ҷониби дарвозаи дастаи Файзкан Мубинҷон Муминов дар дақиқаи 67-уми рақобат гардид. ҳамин тавр Эсхата бо шикаст додани Файзкан ғалабаи навбатии худро дар чемпионати тоҷикистон ба қайд гирифт. дар бозии дигари даври 13-уми чемпионати тоҷикистон дастаи Душанбе дар майдони худ тими футболи Кӯктоши ноҳияи Рӯдакиро шикаст дод. дидори дигар миёни тимҳои футболи клуби марказии варзиши Артиш ва Истиқлол бошад бо натиҷаи мусовии 0-0 ба анҷом расид. Истиқлол дар ду даври охири чемпионат аз 6 имтиёзи имконпазир танҳо 1 тоашро ба даст овард. баъд аз анҷоми даври 13-уми чемпионати тоҷикистон хуҷанд бо касби 25 имтиёз дар садри ҷадвали умумии мусобиқа мавқеи худро нигаҳ дошт. Эсхата баъд аз ғалаба бар тими футболи Файзкан зинаи дуюми ҷадвалро аз они худ кард. Истаравшан бошад бо вуҷуди бохт аз хуҷанд дар зинаи сеюми ҷадвали умумӣ қарор гирифт. Истиқлол бошад 18 имтиёз дорад ва назар ба дастаҳои дигар бозии камтар анҷом додааст. клуби марказии варзиши Артиш зинаи охирини ҷадвали умумии мусобиқотро бо касби 11 имтиёз ишғол мекунад.